Салом алейкум, дӯстони азиз. Ин бародармо уже половинаш уже пур шудааст. Дар шаҳри Самарай, Тоҷикистон бора мебара. Душанбе, Уяли, Ғузимали, Қурғонтепа, Вахш. Короче, ина бор кайз аст. Килои бор чанд гуфти, ака? 60 рубл. Короче, 70 рубл, бина 10 рубл скидка кагяй. Срочный бояд бирава, пур кайз аст. Ина уже ним шудаги, ина дидаисе ҳаматон. 60 рубл, короче. Бо бисёр боша, мумкин скидка кунад. Холодильник, велик, любой чи, баъд ёш объём, ана ёш объём. Ёша объём ҳисоб мекунад, короче. Номерои акара мемонам. Обязательно занг зане, бо маълумот айхдаш гире беҳтар. Дар шаҳри Самара, сеюм база. Пеши склади 29. Ина бародаро, баллон, малон ҳамаш ина весиш намиҷа трозу. Ҳамаш қоидавӣ. Яка 24 соат ҳамиҷа дар дуруни фурай. Ҳаракат кунӣ барвақта бо ибрава бояд. Таринам иждад намекунӣ, иншоллоҳ бор мекунад, раҳакӣ мекунад. Кораш ҳам я, номерош ҳам мемонам, занг бизанед. Ина дӯстони азиз, ина номерои Тоҷикистон. Я бога территория базара бина дар ҷошай, дар ми угли сини склади 29 да, короче, ина. Ина фурат уже ним шидагия, короче. Номерои акарам ҳоз мемонам, занг бизанед. Ина бародаро, ҳамиқа хизмат бина кардем, марҳамат. Килои бор 60 рубла, короче. Дигариҳо 70 рубла, 60 рубл срочно мерава. Ай Москва пур карги тайёра, ин камтар гап мондагиад, короче.